Салом алейкум, дӯстони азиз. Дар бораи чойи пуер камакак гап мезанем. Духтарако, ин чойи пуер барои занҳое ки шир метиҳанд, кӯдаки майда доранд, умуман мумкин нест. Мо барои савдо шудан наметавонем шуморо тавсия диҳем. Занҳои муҳтарам, камакак бесинам, кӯдакотон калон шава ба хароб мешавед, намегреза хароб шавии шумо. Касоне ки мехоҳем чой бихарем, дӯстони азиз, мо дорем. В наличии ҳаст чой пуер 280 сомония, доставкаш 20 сомонӣ даруни шаҳр дар шумода буда мерасонанд. Хубии чой пуер чие ки баъди хӯрдани ин шумо мисол бас кне чоя 5 кило партофта боше, агар одамо дору мехӯранд бо 10 кило дигар вазн мегиранд, хеле нест. Шумо дигар фарбеҳ намешавед. Барои ки 100% состави ҳамин чой фақат алафай, дигар ягон чиз дигар надорад ки шуморо ба методҳои дигар хароб кунад. Аппетити шуморо нест мекунад. Ана дӯстони азиз, рақамҳои мо барои заказ 919 64 74